ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон дар қисмати ҷанубии мамлакат ҷойгир буда, масоҳати он 2000 километри мураббаъро ташкил медиҳад. аҳолии ноҳия 177600 нафарро дар бар гирифта, дар ҳудуди он 8 ҷамоати деҳот ва як шаҳрак ҷойгир аст, ки замони соҳиби истиқлолӣ дар онҳо пешравиҳои зиёд ба назар мерасад. таи солҳои соҳиби истиқлолии мамлакат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чандин маротиба бо сафари корӣ ба ноҳияи Данғара ташриф оварда, дар расми ба истифодадаҳии иншооти гуногуни ҳаётан муҳим бевосита ширкат варзиданд. бо мақсади вусъат додани корҳои ободонию бунёдкории ноҳияи Данғара, бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохтмони 179 иншоот ба нақша гирифта шудааст. бо ташаббуси сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, айни замон сохтмони роҳи автомобилгарди Боғтар Левакан ва Левакан Лолазорӣ, роҳи байналмилалии Боғтар Левакан Данғара Кӯлоб бо суръат ва сифати баланд идома дорад. бунёду навсозии қитъаи роҳи мазкур бо маблағҳои грантии Бонки Осиёии рушд ва ду қитъаи он аз тарафи ширкатҳои ватанӣ амалӣ карда мешаванд. марҳилаи сеюми роҳ бунёду навсозии қитъаи роҳи Лолазор Данғара мебошад, ки дарозии он зиёда аз 28 километрро дар бар гирифта, бо харҷи беш аз 18 миллион доллари амрикоӣ амалӣ мегардад. бо таҷдиду навсозӣ роҳи мазкур ба категорияи 3 баробар мешавад. дар рафти корҳои сохтмонӣ, дар амалишавии лоиҳаи мазкур 130 нафар коргарону мутахассисон аз ҷумла 20 нафар коргарони хориҷӣ ба кор ҷалб гардида, бо истифода аз техника ва механизми муосири роҳсозӣ корро пеш мебаранд. роҳи мазкур оянда дар самти интиқоли молу маҳсулоти содироту воридотшаванда мусоидат мекунад. бо мақсади фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда ба сокинону меҳмонон, танҳо давоми 5 соли охир дар ҳудуди ноҳияи Данғара 33 корхонаи истеҳсолӣ, 9 бинои маъмурӣ, 24 муассисаи таълимӣ, аз ҷумла 16 симхонаи иловагӣ, 36 маркази саломатӣ ва бунгоҳи тиббӣ, 70 маркази хизматрасонӣ, 40 майдончаи варзишӣ ва 25 дигар иншоот ба истифода дода шуданд. бо мақсади саҳм гузоштан дар рушди иқтисодиёти мамлакат, шумораи корхонаи коргоҳҳои саноатии ноҳия дар соли 2018 ба 39 ва дар соли 2023 бошад ба 45 расонида шуд, ки ба истеҳсоли зиёда аз 44 намуди маҳсулоти саноатӣ машғул мебошанд. танҳо соли 2022 7 иншооти соҳаи саноат мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. ҷиҳати амалисозии ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии бо суръати кишвар ва солҳои рушди саноат эълон шудани солҳои 2022-2026 нақша чорабиниҳо таҳия ва тасдиқ гардидааст, ки дар он сохта ва ба истифода додани коргоҳу корхонаҳои хурду миёнаи саноатӣ бо таъсиси ҷойҳои корӣ дар назар дошта шудааст. бо мақсади идомаи тақвияти иқтидори истеҳсолии ноҳия дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара корхонаҳои нав бунёд мегарданд, ки дар натиҷа ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти соҳа зиёд ва ҷойҳои нави корӣ бештар мешавад. ҳоло минтақаи озоди иқтисодии Данғара фаъолияти хуб нишон дода, дар миқёси кишвар ҳамчун минтақаи фаъол маҳсуб меёбад. танҳо давоми 3 моҳаи аввали соли 2023 корхонаҳои ҳудуди минтақа ба миқдори зиёда аз 3 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд, ки ин нишон дод назар ба ҳамин давраи соли 2022 111% зиёд аст. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами милал муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2009 минтақаи озоди иқтисодии Данғара таъсис дода шуд. соли 2013 аввалин корхона бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кушода шуд. айни замон дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара 33 та корхона ба қайд гирифта шудааст. дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара корхонаҳое ки ба қайд гирифта шудааст, айни замон 12 таш фаъолият доранд. боқимондааш дар марҳилаи ҳуҷҷатгузорӣ ва сохтмонӣ қарор дорад. бо ҷалби сармояи хориҷӣ ва бунёди корхонаҳои хурду бузурги истеҳсолӣ дар минтақаи озоди иқтисодӣ ҳам ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зиёд ва ҳам ҷойҳои нави корӣ таъсис дода мешавад. ба ҳолати имрӯза шумораи кормандони доимии минтақа ба 254 нафар баробар мебошад. ҷиҳати таъмини аҳолии ноҳияи Данғара ва як қатор шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон бо маҳсулоти ширӣ аз лиҳози экологӣ тоза дар доираи эълон гардидани саноатикунонӣ бо суръати мамлакат дар деҳаи хуррамзамини ҷамоати Исмат Шариф корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширии Хуррамзамин мавриди истифода қарор дода шуд. соҳибкорони маҳаллӣ бо дастгирии муҳтарам ҷаноби олӣ дар маркази деҳаи Хуррамзамин корхонаи коркарди ширро
бунёд карданд. шир ба корхонаи мо ба тариқи мошинҳои махсус ворид гардида инҷо аз озмоишгоҳ мегузарад. аз ҳама тарафа мо озмоиш мекунем ширро ки ҷавобгӯ ба стандарту меъёрҳои ветеринарӣ бошад ва онро барои коркард дар корхона иҷозат медиҳем. иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз коркарди 5 тонна шир мебошад ки аз он маҳсулоти тайёр дар намуди творог, ҷурғот, сметана, кефир ва ғайра истеҳсол карда мешавад. шир ба корхона аз аҳолӣ ва дигар хоҷагиҳои чорводорӣ тариқи мошинҳои махсус ворид гардида пас аз санҷиши озмоишгоҳӣ ба истеҳсолот роҳ дода мешавад. дар қисми дигари корхона ҳамзамон коргоҳҳои хурди истеҳсоли панир ва яхмос бунёд гардидааст ки дар ин ҷо ҳамарӯза то 2.5 тонна шир коркард мегардад. дар ноҳияи Данғара дигар коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ низ фаъолият менамоянд ки саҳми онҳо дар таъмини эҳтиёҷоти аҳолӣ бо маҳсулоти гуногун ва ба хориҷи мамлакат содирот намудан назаррас арзёбӣ мегардад. дар деҳоти ғарғараи ноҳияи Данғара аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ соли 2019 марҳилаи аввали ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Карим ва соли 2022 марҳилаи дуюми он бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор дода шуд ки айни замон ҳар ду корхона фаъолияти назаррас доранд. самти фаъолияти корхонаҳои мазкур ба истеҳсоли сару либоси корӣ, тиббӣ, ҳарбӣ, ҷуробҳои гуногун ва риштаро ташкил намуда дар ҳар ду корхона 250 нафар бо кор ва маоши хуб таъмин мебошанд. дар коргоҳҳои корхона муосиртарин технологияи коркарди пахта ва тавлиди маҳсулот аз ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии мардумии Чин ва Туркия васлу насб гардидааст ки бо истифода аз ин имконот истеҳсолот дар доираи стандартҳои байналмилалӣ роҳандозӣ мегардад. масъулин кӯшиш менамоянд ки баҳри иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳамаи сарчашмаҳои мавҷуда оқилона истифода намоянд ва дар рушди иқтисодиёти мамлакат саҳм гузоранд. маҳз дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти гуногуни ҳаётан муҳим симои ноҳия куллан тағйир ёфта кӯчаву хиёбонҳои он низ зебову назаррабо менамояд. мавриди зикр аст ки айни замон дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон бахшида ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ ҷараён дошта соҳибкорону дигар шахсони ватандӯст низ дар ин ҷабҳаи бузурги созандагиву бунёдкорӣ саҳми арзандаи худро мегузоранд. бунёди донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон дар ноҳияи Данғара, маркази саломатӣ, меҳмонхонаи замонавӣ, хонаҳои баландошунаи истиқоматӣ ва дигар иншооти хизматрасонӣ аз ҷумлаи корҳои муҳими созандагӣ ба шумор мераванд. мутобиқи лоиҳа бинои донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон дар ноҳияи Данғара аз 4 бинои 7, 6, 9 ва 3 ошуна иборат буда дар он маҷлисгоҳи калон барои 1000 ҷои нишаст, синфхонаҳои фаннӣ, таълимӣ, озмоишгоҳ, ҳуҷраҳои омӯзгорон ва дигар шароити замони муосир фароҳам оварда мешаванд. баъди анҷоми пурраи корҳои сохтмонӣ барои омода намудани мутахассисони баландихтисос дар соҳаи тандурустӣ имкониятҳо боз ҳам бештар мегардад. меҳмонхонаи наву замонавии 9 ошёна ки айни замон корҳои сохтмонии оҳану бетонӣ дар ошӯнаи панҷуми он ҷараён дорад аз ҷумлаи иншооти муҳим дар самти фароҳам овардани беҳтарин шароиту имконият барои сайёҳону дигар меҳмонони ноҳия маҳсуб мешавад. дар иншоот айни замон беш аз 40 нафар коргарон кор карда дар ошӯнаи панҷум корҳои оҳанубетонӣ ва дар ошӯнаҳои чорум корҳои чиндани хишти пухта рафта истодааст. сифати корҳои сохтмонӣ ба талабот ҷавобгӯ буда маҳсулотҳои ватанӣ ва хориҷӣ истифода бурда шуда истодааст. ҳоло дар рафти сохтмони иншооти мазкур ки фармоишгари он муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, беш аз 50 нафар сокини маҳаллӣ ба корҳои сохтмонӣ ҷалб гардида бо маоши хуб таъмин мебошанд. ҳар як маҳсулоте ки ба сохтмон ворид мегардад дар озмоишгоҳ санҷида мешавад. тибқи маълумот оянда дар ҳар як ҳуҷраи ин меҳмонхонаи бунёдшаванда барои меҳмонони дохилӣ ва хориҷӣ шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. ҳоло дар марказ ва тамоми ҷамоатҳои деҳоти ноҳия корҳои созандагӣ бо суръату сифати баланд идома дошта пас аз сохта ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани онҳо боз барои сокинон ҷойҳои нави корӣ муҳайё мегардад.
кишоварзӣ бахши муҳими ноҳияи Данғара ба шумор меравад. дар доираи ҳадафи стратегӣ таъмини амнияти озуқавории кишвар дар 5 соли охир ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш ёфта аз 46 миллион сомонӣ дар семоҳаи аввали соли 2018 ба зиёда аз 123 миллион сомонӣ дар семоҳи аввали соли 2023 баробар гардид, ки 77 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ноҳия 38770 гектар замини корам дорад, ки аз ин 10160 гектар замини корами обӣ ба шумор меравад. заҳматкашони ноҳия дар истифодаи оқилонаи замин таҷрибаи ғанӣ дошта, ҳар қитъа замини дар ихтиёр доштаашонро самараноку оқилона истифода менамоянд. ҳамин аст ки масола аз як замин то 3 ҳосил ба даст оварда дар таъмини бозори ҳудуди ноҳия ва берун аз он саҳми назаррас мегузоранд. кишоварзои ноҳияи Данғара дар самти парвариши боғу токзор таҷрибаи ғанӣ дошта, ҳамасола ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти истифодаи оқилонаи замин майдони боғу токзор аз ҳисоби навъҳои серҳосил васеъ карда мешавад. дар доираи барномаи давлатии рушди соҳаи боғутокпарварӣ барои солҳои 2021-2026 танҳо соли 2022 аз ҳисоби заминҳои талу тепа ба миқдори 45 гектар боғи дарахтони зардолу, себ ва олу бунёд гардидааст, ки айни замон нашу намои хуб доранд. боғпарварон қабл аз бунёди боғ қитъа, намуд, вазъи дарахтон ва таркиби химиявии хокро муайян карда, ҳангоми бунёди боғ таъсири манфии иқлимро ба ҳисоб гирифта, дар талу тепа ва дар баландии гуногун ҷойгир намудани навъҳои ба хунукии зимистон тобоварро ба назар гирифтаанд. иқлим ва боду ҳавои ноҳияи Данғара барои парвариши бисёре аз дарахтони мевадиҳандаи серҳосил мувофиқ аст. тибқи маълумот, имсол дар боғҳои ҳудуди ноҳия ҳосили мевагиҳо хуб ба назар расида, аввалин шуда гелос, зардолу, олу ва дигар мевагиҳои донакдор пухта мерасанд. танҳо соли гузашта дар ҳудуди ноҳияи Данғара 30 000 тонна меваҳои аз лиҳози экологӣ тоза истеҳсол карда шуда ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон ва вилояти Бадахшон интиқол гардид. бо назардошти имкониятҳои васеъ, ноҳияи Данғара дар миқёси ҷумҳурӣ калонтарин ноҳияи ғаллакор ба шумор рафта, заминҳои ғаллаи ноҳия дар соли 2022 зиёда аз 20 000 гектарро ташкил медиҳад. ба андешаи олимони соҳаи кишоварзӣ, шудгори босифати замин асоси фаровонҳосилӣ ба шумор меравад. аз ин рӯ хоҷагидорону дигар деҳқонони ноҳия дар вақти шудгори заминҳои ғалла аз техникаи ҳозиразамон аз ҷумла тракторҳои тасмачарх истифода намуданд. айни замон дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия 455 трактор аз ҷумла 32 тасмачарх, 26 комбайни ғалладарав ва дигар техникаҳои соҳаи кишоварзӣ мавҷуд мебошад, ки ҳамаи онҳо дар ҳолати хуби корӣ қарор доранд. ба андешаи мутахассисон, ҳосилнокии ғалла аз ҳисоби заминҳои корами лалмӣ то 26 ва аз ҳисоби заминҳои обӣ бошад то 6 сентинериро ташкил медиҳад. мутобиқи маълумоти оморӣ, соли 2022 дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия тариқи техникаҳои соҳавӣ 102891 тонна ғалладонагиҳо ҷамъоварӣ карда шудаанд. айни замон дар ноҳияи Данғара ҷамъоварии ҳосили барвақтӣ аз ҷумла қулфинай ва дигар сабзавотҳо оғоз гардида, деҳқонон дар саҳро ба ҷамъоварии беталафи маҳсулот машғул мебошанд. барои тайёр кардани маҳсулоти барвақтӣ зери плёнка 50 сотих тайёр карда додем. ҳозир ина берун нашуда бо чиндай додестем. ина хеле дида истодем. маҳсулоти мо беҳад хуб, аз ҷоҳати экологӣ тоза, таъмшам бениҳоят бамаза мебошад. хоҷагии деҳқонии Сангак Гулмурод дар ноҳияи Данғара дар самти истеҳсоли маҳсулоти барвақтӣ яке аз хоҷагиҳои пешсаф ба шумор меравад. хоҷагӣ 31 гектар замин дошта, онро самараноку оқилона истифода менамояд. мутобиқи маълумот, имсол дар хоҷагӣ дар масоҳати 2.5 гектар қулфинай парвариш карда шудааст, ки ҳосили он фаровон мебошад. деҳқонон мегӯянд, маҳсулоти барвақтии қулфинайро ҳанӯз аз даҳаи дуюми моҳи март инҷониб ба бозори ноҳия бароварда пешкаши аҳолӣ мегардонанд. мо як гурӯҳ духтарон айдиҳаи саргазон омада дар хоҷагии Сангак Гулмурод қулфинай мечинем ва ҳосили қулфинай хеле хуб аст. дар як рӯз 35 кило қулфинай мечинем. мо ба хоҳиши худмон қулфинай боша қулфинай мегирем, пул боша пул мегирем. мо аз ҳамаи кормон розӣ ҳастем. танҳо аз ин хоҷагӣ ҳамарӯза ба бозори ҳудуди ноҳияи Данғара ба миқдори 800 килограмми қулфинай бароварда мешавад. хоҷагидорон нақша доранд,
ки ҳосили фаровонро беталаф ҷамъоварӣ намуда пас аз анҷоми ҳосили қулфинай кишти такрориро ба роҳ монанд. бояд қайд намуд ки соли равон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳия 123 миллион сомониро ташкил намуда нисбат ба ҳамин давраи соли 2022 5 миллион сомонӣ зиёд мебошад. кишоварзони ноҳия соли равон дар майдони 20380 гектар ғалладонагиҳо, 4990 гектар пахта, 754 гектар сабзавот, аз ҷумла 350 гектар пиёз, 530 гектар картошка ва дигар навъи зироат кишт намуданд. ноҳияи Данғара дар самти кишт ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар миқёси вилоят ҳамчун пешқадам ва яке аз калонтарин ба шумор рафта, имкониятҳои он аз ҷониби кишоварзон самаранок истифода мегардад. айни замон дар ҳудуди ноҳия парвариши навъҳои серҳосили пахта хуб ба роҳ монда шуда, хоҷагидорон ҷиҳати ба даст овардани ҳосили фаровон бо ҷалби техникаву мошиналоти соҳавӣ корҳои агротехникӣ мегузаронанд. чорводорӣ бахши дигари соҳаи кишоварзии ноҳия маҳсуб мешавад. дар ноҳия саршумори чорваи калони шохдор 73937, моли майда 440044, парранда 128193, асп 5723 ва парранда зиёда аз 268190 сарро ташкил менамояд, ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша зимни баромадҳояшон маориф ва илмро ҳамчун соҳаи калидӣ маънидод намуда, ҷиҳати рушду пешрафти ин соҳа пайваста талош меварзанд. бо назардошти иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат дар самти рушди соҳаи маориф, таи солҳои соҳибистиқлолӣ дар соҳаи мазкур пешравиҳои зиёд ба назар мерасад. дар ноҳияи Данғара барои баланд бардоштани сатҳи дониши хонандагон 85 муассисаи таълимӣ бо фарогирии 46086 нафар хонанда фаъолият менамоянд, ки дар онҳо 2146 нафар омӯзгор, аз ҷумла 1138 нафар занон таълим медиҳанд. ҳоло дар ноҳия донишгоҳу донишкадаҳои олӣ пурсамар фаъолият менамоянд, ки дар онҳо барои донишҷӯён беҳтарин шароити замони муосир фароҳам оварда шудааст. масалан донишгоҳи давлатии Данғара, ки маҳз бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифтааст, яке аз бонуфузтарин боргоҳи илму маърифат ба шумор меравад. ҳамасола шумораи довталабон ба донишгоҳ бештар гардида, дар ин баробар сатҳу сифати таълиму тарбия низ баланд бардошта мешавад. айни замон шумораи донишҷӯён 9189 нафарро ташкил намуда, ба онҳо 327 нафар профессорону омӯзгорон дарс мегӯянд. бо мурури замон шумораи факултетҳои донишгоҳ зиёд гардида, дар онҳо мутахассисони баландихтисос омода карда мешаванд. айни замон дар донишгоҳ 7 факултет, 23 кафедраи тахассусӣ ва як кафедраи умумӣ донишгоҳии тайёрии ҳарбӣ фаъолият менамоянд. дар донишгоҳ ҳамзамон аз хориҷи кишвар низ ба таҳсил фаро гирифта шуданд, ки шумораи онҳо дар таҳсилоти фосилавӣ 435 нафарро ташкил менамояд. сол то сол бештар гардидани шумораи иштирокчиёни озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман, илм фуруғи маърифат ва тоҷикон оинаи таърихи миллат гувоҳи равшани возеҳи он аст, ки насли ҷавон ба илмомӯзӣ таваҷҷӯҳи бештар доранд. мо тоҷикон ифтихор аз он дорем ки миллати тоҷик аз қадим соҳиби китобу қалам, илму ирфон, саводу дониш ва олиму омӯзгор буданд, ҳастанд ва дар оянда низ хоҳанд монд. ва албатта ин ҳама ташаббусҳои пешвои муаззами миллат аст, ки мо ҷавонону хонандагон дар чунин кишвари орому осуда соҳиби истиқлол зиндагӣ ва таҳсил карда истодаем ва метавонем ки дар чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ малака, маҳорат ва истеъдоди худро нишон диҳем. дар доираи барномаи давлатии рушди муассисаҳои соҳаи маорифи вилояти Хатлон барои солҳои 2022-2027 ва нақшаи чорабиниҳо оид ба амалисозии барномаи мазкур, солҳои оянда муассисаҳои таълимии замонавӣ сохта ба истифода дода мешаванд. бо ҷалби соҳибкорони ватандӯст ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ, айни замон дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия сохтмони биноҳои нави муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар назди мактабҳо идома дорад, ки бо мавриди истифода қарор гирифтани иншооти мазкур сатҳу сифати таълиму тарбия ба маротиб беҳтару хубтар ва мушкилии норасоии ҷойҳои нишаст бартараф карда мешавад. айни ҳол дар ноҳия 4 муассисаи томактабӣ фаъолият дошта, дар онҳо 810 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. дар баробари ин дар назди 81 муассисаи таълимии ноҳия марказҳои инкишофи кӯдак
ташкил карда шуда дар 95 гурӯҳ 2220 нафар таълиму тарбия мегиранд. танҳо давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи Данғара 24 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 6 муассисаи таълимӣ, 31 синфхонаи иловагӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуда ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохтмони 9 иншооти дигари соҳаи маориф бо маром идома дорад. дар ноҳияи Данғара ба солимии аҳолӣ таваҷҷӯҳи хоса равона гардида бо мақсади боз ҳам беҳтару хубтар гардонидани сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби соҳибкорони ватаниву шарикони рушд пешравиҳои зиёд ба назар мерасад. имрӯз дар соҳаи тандурустии ноҳия 2467 нафар корманди соҳавӣ фаъолият намуда истоданд ки аз шумораи умумии онҳо 79 нафар ба беморхонаи марказии ноҳия рост меояд. беморхонаи марказии ноҳияи Данғара аз 16 шуъбаи бистарикунонӣ, 4 шуъбаи ёрирасон ва 10 ҳуҷраи ташхисиву ёрирасон иборат мебошад ки ҳамаи онҳо бо шароити хуби кору фаъолият муҳайё ҳастанд. беморхонаи марказии ноҳияи Данғара дорои ҳама мутахассисон мебошад. дар беморхонаи мо оиди кадрҳо танқисӣ нестанд. тамом бемороне ки дар беморхонаи марказии ноҳияи Данғара муроҷиат мекунанд ба беморон сари вақт ёрии аввалин расонида мешавад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба беморхонаи марказии ноҳия дастгоҳҳои наву замонавӣ ворид гардиданд ки дар самти беҳтару хубтар ба роҳ мондани хизматрасонии тиббӣ ба беморон мусоидат менамояд. айни замон дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳия бо ҷалби соҳибкорону дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ бунёди марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ идома дорад ки дар онҳо пас аз анҷоми корҳои созандагӣ шароити зарурӣ фароҳам мегардад. беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара тӯли қариб 10 сол мешавад ки дар самти таъмини солимии ҷомеа саҳми муносиб мегузорад. иншооти соҳаи тандурустӣ бо мақсади таъмини хизматрасонии босифату муосири тиббӣ барои 1 миллиону 100 ҳазор нафар сокини минтақаи Колоб бунёд гардида ҷавобгӯи меъёрҳои байналмилалӣ мебошад. беморхона дорои имкониятҳои маҷмӯи ташхисию табобат буда дар як вақт ба зиёда аз 150 нафар эҳтиёҷманд хизмати тиббӣ расонида дорои имконияти хуби ташхису табобат ва гузаронидани амалиёти ҷарроҳӣ мебошад. муассиса дорои 110 кат буда аз шуъбаҳои зерин иборат мебошад. шуъбаи бемориҳои дил, шуъбаи ҷарроҳии калонсолон, шуъбаи ҷарроҳии кӯдакона ва урологӣ, шуъбаи узвҳои дарона, шуъбаи пайвандсозии узву воҳитаҳои инсон, шуъбаи таваллудӣ ва шуъбаи бемориҳои занона, инчунин шуъбаи наҷот, бахши ҷарроҳӣ, дармонгоҳ ва дигар шуъбаҳои ёрирасон ба аҳолӣ хизмат мекунанд. дар беморхонаи мазкур шароити хуби табобати гиёҳдармонӣ ва тавонбахшиву машқҳои варзишӣ низ муҳайё карда шудааст. ҳоло дар беморхона беш аз 240 ҷойи корӣ фароҳам буда 62 нафар табиб, 80 нафар корманди миёнаи тиб, 88 нафар корманди хурди тиб ва мутахассисони техникӣ ба кори доимӣ таъмин ҳастанд. гуфтан ба маврид аст ки дар ноҳияи Данғара як муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ фаъолият менамояд ки дар он 1015 нафар аз ҷумла 67 нафар табиб, 755 нафар корманди миёнаи тиб ва 193 нафар корманди хурди тиб фаъолият менамоянд. бо мақсади баланд бардоштани малакаи дониши табибон онҳо ба курсҳои такмили ихтисос ҷалб карда мешаванд ки дар самти пешбурди фаъолияти кори онҳо мусоидат менамояд. танҳо соли равон тибқи барномаҳои давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ бо ҷалби соҳибкорони ватанӣ як маркази саломатӣ бо дорои 99 ҳуҷраи корӣ ва 71 бунгоҳи тиббӣ бо шароити зарурӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. дар муддати 5 соли охир 15 маркази саломатии деҳотӣ, 20 бунгоҳи саломатии деҳотӣ сохта ба истифода дода шуд ки аз инҳо 4 маркази саломатӣ аз тарафи лоиҳаи беҳтаркунии хизматрасонии тиббӣ дар Тоҷикистон, боқимонда марказҳои саломатӣ ва бунгоҳи саломатӣ аз тарафи соҳибкорони ватанӣ сохта ба истифода дода шуд ки ҳама инҳо бо тамоми таҷҳизотҳо муҷаҳҳаз гардонида шуда буданд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия автомашинаи ёрии таҷлии нав тӯҳфа карда шуд ки он бо дастгоҳҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. айни замон муассисаи мазкур дорои 27 мошини ёрии таъҷилӣ мебошад ки дар хизмати аҳолӣ қарор доранд. бо таваҷҷӯҳ ба соҳаи фарҳанг имрӯз дар ноҳия 48 муассисаи фарҳангӣ аз ҷумла 4 хонаи фарҳанг, 6 клуб, 1 китобхонаи марказӣ, 2 китобхонаи бачагона, 25 китобхонаи деҳот, 6 боғи фарҳангӣ фароғатӣ ва 2 мактаби санъати бачагона ба аҳолӣ хизмат мерасонад.
соли гузашта дар муассисаҳои фарҳангии ноҳия 513 чорабинии оммавӣ ва сиёсӣ баргузор намуданд, ки дар онҳо 26332 нафар ширкат варзиданд. ҷавонон ки ояндаи давлату миллат ба шумор мераванд, дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати мамлакат ҷойгоҳи хоса доранд ва пайваста таҳти таваҷҷӯҳ ва дастгирӣ қарор мегиранд. баҳри ҷалби ҷавонони наврасони ноҳияи Данғара ба варзиш ва солимгардонӣ айни замон дар ҳудуди ноҳия 3 варзишгоҳи калон бо дорои 13500 ҷои нишаст, қасри варзиш бо дорои беҳтарин шароити машқу тамрин ва баргузор намудани мусобиқаҳои гуногуни варзишии сатҳи ҷумҳуриявӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ, 111 майдонча ва 30 толори варзишӣ мавҷуд аст. бо истифода аз шароити мавҷуда ҷавонону наврасон ба бозиҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла футболу волейбол машғул мешаванд. гуфтан ба маврид аст, ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва заҳмати фарзандони ватандӯст раванди созандагиву бунёдкорӣ дар ноҳияи Данғара бо маром идома ёфта, нақшаву барномаҳои давлатӣ ҷиҳати таъмин намудани рушди устувори иқтисоди миллӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии сокинон ҳадафмандона амалӣ карда мешаванд. айни замон ба ифтихори сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Данғара сохтмони 120 иншооти мухталиф бо маром идома дорад, ки аз шумораи умумии он 34 иншоот сохта ба истифода дода шудааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани иншооти боқимонда, симои ҷамоату шаҳрак ва худи ноҳия боз ҳам зебову назаррабо ва сатҳу сифати зиндагии сокинон боз ҳам беҳтару хубтар мегардад.